салом алейкум ҳаматон бародарон ва нафароне ки дар канали Муҳоҷирон авиа обуна ҳастем. Бародарони азиз, илтимос мекунам ҳар яку яки шумо ҳамин видеоҳои моро ва комментариҳои ва лайкҳои ништяк худро дариқ надоред бародаро. Чӣ хеле ки якчанд видео пеш мо гуфтадем бародаро, канали мо агар ба 20 000 обуначӣ расид, мо як билети самолёт байни ҳамин подписчикҳо вибр карда як билети самолёт падарка мекунем. Бори ҳамин бародарони азиз, ҳолиам ин кор рафта истодааст. Дастгириҳо систа уже қариб омада истодааст. На 14 000 мешава ҳамин наздикӣ. Бори ҳамин дастгирӣ фақат дастгирӣ мекунем ва нафароне ки билет агар дар кор боша, рақамҳои мо дар рӯи экран аст. Метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. Шахсан худам дар ҳамин рақамҳо ҷавоб медиҳем. Ба тамоми рӯи дунё чӣ хеле билете ки дар кортон боша бародаро, метавонед ки харидорӣ кунед. Бо дили пир иншоалло ки бигзаре буред. Барои ҳамин зинда ва сарбаланд бошед, дастгириро фаромӯш намекунед. Муҳоҷирон авиа.